масъалаи таъсиси ҳарчи бештари ҷойҳои кории рушди соҳибкории хурдумёна, ҳунарҳои мардумӣ ва шуғли хонагӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат дастгирии комил ёфта сол то сол тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ карда мешаванд. Кормандони шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи Вахш вобаста ба ин масъала диққати ҷиддӣ равона намуда, шаҳрвандоне ки касбу ҳунар надоранд ба касбу ҳунаромӯзӣ ҷалб карда ва умад ҷиҳати саросар соҳибкасб кардани аҳолӣ корҳои назаррасро роҳандозӣ намуда истоданд ки ин ба амалӣ гардидани барномаи касбомӯзии шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 мусоидат менамояд. масъули соҳа ҷиҳати сифати таҳсилот ва касбомӯзии сокинони ноҳия кӯшиш ба харҷ дода, ихтисосу ҳунарҳоеро ки барои кишвар заруранд таъсис дода, ҷиҳати ба шуғл таъмин шудани занону духтарон тадбирҳои иловагиро роҳандозӣ намуда истоданд. Маркази таълими истеҳсолӣ атласу адрасбофӣ дар тайёр намудани касбу ҳунаромӯзии занону духтарон нақши бағоят бузург дошта, курсҳои бозомӯзӣ фаъолият менамоянд ки дар он даҳҳо сокинони ноҳия фаро гирифта мешаванд. дар маркази таълимии мо 465 нафар занону духтарони хонашин инчунин аз тарафи шуғли аҳолӣ бо роҳхатҳо таъмин карда мешаванд. дар ҳамин маркази мо омада мехонанд бо курсҳои адрасбофӣ, дузандагӣ, қароқдузӣ, инчунин чакандузӣ ва бофандагиро аз худ мекунанд. баъди хатми курсҳои кӯтоҳмуддат занону духтаронро бо шаҳодатнома ва инчунин идрокпулиҳо дастрас мегардонем. муслима ҷалилова ҳамчун мутахассис соҳибкасб нозукиҳои касби дузандагиро ба занону бонувон омӯзонида дар эҳё кардани ҳунарҳои мардумӣ кӯшиш ба харҷ дода истоданд. маркази мазкур дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ занону бонувонро аз рӯи ҳунарҳои дузандагӣ, қароқдузӣ, попурдузӣ, духтани либосҳои миллӣ ва болишту дар деворҳои гуногун омода сохта шогирдони зиёдеро касбу ҳунар омӯзонидааст. сол то сол теъдоди ихлосмандони касбу ҳунар зиёд гардида, талабот дар ин ҷода меафзояд. роҳбарияти шуъбаи агентӣ ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи Вахш Фирдавс Одинаев тибқи нақша ва иҷроиши чорабиниҳо дар 2 моҳи соли 2021 ба натиҷаҳои меҳнатӣ ноил гардида, оид ба кортаъминкунӣ, бозомӯзӣ, корҳои ҷамъиятӣ, ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ, кӯмакпулӣ, корҳои фардӣ ва худмаблағгузорӣ аз имкониятҳои мавҷуда истифода намуда, дастуру ҳидоятҳои ҳукумати ҷумҳуриро дар амал татбиқ хоҳад кард.